камчин шудани доллар ва боло рафтани он нисбат ба арзиши пули миллии сомонӣ дар бозори пули Тоҷикистон идома меёбад ва ба имрӯз 12 апрел арзиши $1 дар бонкҳои тиҷоратии ин кишвар то ба 8 сомонию 86 дирам ва 8 сомонию 90 дирам баробар шудааст. ва ҳарчанд масъулини бонкҳои Тоҷикистон нахостанд бо мо видеои суҳбат кунанд, вале гуфтанд ки онҳо фурӯши долларро дар филиалҳои ба бозорҳо наздикашон асосан ба роҳ мондаанд ва барои як нафар соҳибкорони инфиродӣ ва шахсони воқеӣ то $500 метавонанд дар як рӯз фурӯшанд. вале масъулини бонкҳо мегӯянд танҳо дар сурате ба мизоҷонашон доллар мефурӯшанд ки онҳо ҳуҷҷати тасдиқкунандаи шахсият ва фаъолияти соҳибкориашонро пешниҳод кунанд, чун ба қавли онҳо буданд ҳолатҳое ки нафароне омада долларро аз филиалҳои бонкҳо харидорӣ мекунанд ва дар он тарафи роҳ бурда қиматтар мефурӯшанд. ба ҳамин хотир мегӯянд ҳар як нафаре ки барои харид кардани доллар меояд аз санҷиш мегузаронанд. дар ҳоле ки тоҷирон ва соҳибкорон аз набуд ва ё камбуди доллар шикоят мекунанд, мардуми маҳаллӣ аз таъсири он ба зиндагии шахсияшон мегӯянд. ва биёед назари чанд нафар аз сокинонро дар ин бора мепурсем. ҳамин доллар ки баланд ки шуд, нархи магазинҳоям ҳамун маводҳоям бисёр баланд мешавад. барои ҳамин камтар вазбинӣ барои халқ. бозор ки мерам, мана нигоҳ кунед ки вақташ ба картошка 2 сум 50 тин, ҳозир 4 сум шудаги, 4 сум 50 тин шудаги. ин ҳам ҳамаш барои иҷтимоии халқ таъсир мекунад. дар зиндагӣ пурра эҳсос карда мешавад ки мана ҳамин баландравии нархи доллар дар зиндагии одамо хеле таъсир расондагӣ, чӣ дар бозор, чӣ дар худи мардум як вай хастагӣ, як ҳамон нофорамӣ эҳсос карда мешавад. вақте ки ҳам нуқтаҳои мубодили асъор медаред ва ё танҳо як чиз ҷавоб метиҳанд, дар мо асъори хориҷӣ яъне доллар вуҷуд надорад мегӯн, нест доллар мегӯн. акун ҳамин курси доллар ҳоди ҳама ҷуда мешавад, ки таъсирша мерасонад, хоҳӣ нахоҳӣ. ин ҳамин сум ман мегӯям ки 350 буд, 400 шуд, мана ҳоди 1000 рафта. албатта таъсирша мерасонад, мардум азият мекашанд. дар ҳамин ҳол масъулини аввалин бонки молиявии хур дар душанбе мегӯянд тамоми талошҳояшонро барои ҷавоб гуфтан ба талаботи мизоҷонашон мекунанд ва вобаста ба имкониятҳои бонк барои як филиал дар як рӯз $3000 ҷудо мекунанд ва ба ҳар як муштарие ки унҷо муроҷиат мекунад $200 мефурӯшанд бо арзиши 8 сомону 89 дирам. вале гуфта мешавад арзиши $1 дар бозори сиёҳ дар Тоҷикистон аз 9 сомон ҳам гузаштааст ва ба қавли иқтисодонҳо ин охири кор нест ва дар рӯзҳои баъдӣ доллар аз ин ҳам болотар меравад. Амриддин Олимов, Радиои Озодӣ, Душанбе.